дар шимоли Ироқ, аниқтараш дар шаҳри Эрбил, як корхонаи коркарди нафт мавриди зарбаҳои мушакӣ қарор гирифт. ҳангоми рух додани ҳодиса дар анбори маводи сӯзишвории корхона сӯхтори шадид ба амал омад. оид ба зарахдидагони воқеа маълумот дастрас нест. тавре иттилоъ дода мешавад, корхонаи мазкур ба ширкати Кок тааллуқ доштааст. дар шаҳри Чаншаи ҷумҳурии мардумии Чин аз зери харобаҳои бинои фурурафта боз 2 нафар наҷот дода шуд. ҳамин тариқ шумораи умумии наҷотёфтагон ба 7 нафар расид. ба қавли коршиносон, эҳтимол боз 20 тани дигар дар зери харобаҳо қарор дошта бошанд. дар ҷои ҳодиса амалиёти ҷустуҷӯии наҷотдиҳӣ идома дорад. ба қавли мутахассисон, фуруравӣ дар натиҷаи худсарона бозсозӣ кардани бино ба амал омадааст. хабар дода мешавад, ки бинои мазкур қаблан аз 6 ошона иборат будааст, аммо баъдан дар он боз 2 ошёнаи дигар иловатан сохта шудааст. оид ба ин амал 9 нафар дастгир шуд. дар музофоти Онтариои Канада як ҳавопаймои начандон бузург суқут кард. ҳангоми рух додани воқеа дар дохили он ҳайати сарнишинон иборат аз 4 нафар қарор доштанд. ҳамаи онҳо ба ҳалокат расидаанд. хабар дода мешавад, ки фоҷиа дур аз минтақаҳои аҳолинишин рух додааст. оид ба сабаби суқути тайёра ҳоло маълумот дастрас нест. дар Гурҷистон заминларза ба амал омад. қувваи зилзила мутобиқи ҷадвали Рихтер наздики 5.5 дараҷаро ташкил дод. маркази ин ҳодисаи табиӣ дар деҳаи Иргачай Дманиск муайян карда шуд. оид ба оқибатҳои харобиовари он маълумот дода нашудааст. ҷунбиши қишрҳои зеризаминӣ дар Озарбойҷон ҳам эҳсос шудааст. дар шаҳри Нижний Новгороди Федератсияи Россия дар фурудгоҳи ба номи Чкалов баъд аз бо маводи сӯзишворӣ таъмин намудан як тайёра оташ гирифт. иттилоъ дода мешавад, ки сӯхтор пас аз ихроҷшавии сӯзишворӣ ба амал омадааст. ҳангоми ҳодиса касе осеби ҷисмонӣ надидааст. то ин дам сӯхтор аллакай хомӯш карда шуда, сабабгорони он муайян карда мешаванд. дар вилояти Синди ҷумҳурии исломии Покистон садамаи нақлиётӣ ба амал омад. бар асари ҳодиса даҳҳо нафар ҳалоку захмӣ шуданд. сабаби ба амал омадани садамаҳо баланд намудани суръати ҳаракат аз ҷониби ронандагон арзёбӣ мешавад. ҳангоми бархурди автомобилҳо яке аз нақлиётҳо ба ҷари сарозер шуда оташ гирифт. ҳамаи мусофирони ин нақлиёт ба ҳалокат расиданд. қисми зиёди ҳалокшудагону захмиён занону кӯдакон мебошанд. дар Колумбия таркиши шадид ба амал омад. ҳодиса боиси ҳалокати як нафар ва захмӣ шудани чанд тани дигар шуд. террористон таҷҳизоти таркандаро дар автомобил ҷой намуда, онро дар назди яке аз биноҳои ҳукуматӣ ба кор дароварданд. аз зарбаи сахти таркиш даҳҳо бинои гирду атроф низ хароб шуданд. намояндагони Созмони Милали Муттаҳид дар гузориши навбатии худ оид ба тағйирёбии иқлими сайёра маълумоти навро интишор намуданд. тибқи он, дар оянда теъдоди офатҳои табиӣ дар як сол то 560 ҳодиса бештар мешавад. дар гузориш омадааст, ки то соли 2030 обхезии сӯхтори ҷангалзор ва ярҷфароӣ дар гӯшаҳои гуногуни сайёра ҳамарӯза ба амал хоҳанд омад. ин ҳодисаҳо ба марги миллионҳо нафар оварда мерасонад. давоми 50 соли ахир теъдоди офатҳои табиӣ ба қайд гирифта шуда дар ҷаҳон 5 маротиба афзоиш ёфтанд. дар шаҳри Нью-Дели, Ҳиндустон муддати 3 шабона рӯз аст, ки сӯхтори шадид дар калонтарин партовгоҳи шаҳрӣ идома дорад. дуди ғализ, ки дар масоҳати даҳҳо километр биноҳои истиқоматии сокинонро фаро гирифтааст, шикоят доранд. айни ҳол садҳо нафар кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш кардани сӯхтор фаъолият доранд. аммо гармии тоқатфарсо ва надидани роҳ то чанд метр наздики сӯхтор кори онҳоро мушкил кардааст. сабабҳои сар задани сӯхтор то ҳол муайян карда нашудааст. сӯхтор дар Ҳиндустон ҳодисаи камназир набуда, аксар вақт сӯхторҳо дар тобистон, ки гармии он ба беш аз 40 дараҷа мерасад, ба амал меоянд. ба ин далел Ҳиндустон дар рӯйхати кишварҳои дорои ҳавои номусоид шомил карда шудааст.
дар шаҳри москираи колумбия кафки дарё аз соҳил баромада дар кӯча ва роҳҳои автомобилгард паҳн шуд. ҳодисаи мазкур таваҷҷӯҳи одамонро ба худ ҷалб намуда, сокинон онро ба филмҳои фантастикӣ нисбат доданд. мавриди зикр аст, ки чунин ҳолат солҳои қаблӣ низ рух дода буд. бо сабаби ба дарё рехтани оби ифлос ва дар таркиби он мавҷуд будани моддаҳои кимиёвии шустушӯӣ чунин ҳодиса ба амал меояд. ба қавли мутахассисон, ин ба саломатии сокинони маҳаллӣ зарари ҷиддӣ дорад. олимон аз Nautilus Life ҳангоми шино кардани навбатӣ ба қаъри уқёнуси Ором ҷиҳати омӯзиши кӯҳҳои зериобӣ ҷонвари ғайримуқаррариро мушоҳида карданд. махлуқи зериобӣ Eniptiastes exima номгузорӣ шуда, маънояш мурғи ҳайвоншакли бесар мебошад. ин намуд ҷонварони зериобӣ қанотҳои пардадори беназир дошта, ин узв имкон медиҳад ки аз қаъри об то 1000 метр боло шино кунанд. қаблан чунин ҷонварон дар чуқури 2000 метр мушоҳида гардида буданд. дарозии ин ҷонвар 45 сантиметр буда, онро тавассути дастгоҳи наворбардории ров Hercules Zeus сабт карданд.